соли 2020 дар кишвар ҳамчун соли рушди футзал эълон гардидааст. Федератсияи футболи Тоҷикистон дар ҳамбастагӣ бо Лигаи касбии футзали мамлакат барои рушд ва оммавӣ намудани ин нави варзиш дар кишвар корҳои назаррасро анҷом дода истодаанд. баргузории ҷоми Лигаи касбии футзал миёни дастаҳои ғайрикасбӣ низ бо ҳамин мақсад рӯи даст гирифта шуда буд. Пеш аз бозии даври ниҳоӣ дастаҳои Душанбе ва Орионбонг барои нишонҳои биринҷӣ нерӯсанҷӣ намуданд. аз оғози бозии футзалбозони дастаи Душанбе дар назди дарвозаи рақиб зуд холатҳои хатарнокро ба миён меоварданд. ҳамин буд ки дар пайти аввал 3 тӯб ва дар қисми дуюм 6 гол ба дарвозаи Орионбонг заданд. футболбозони рақиб танҳо ба 2 голи онҳо ҷавоб доданду халос. мусобиқа хеле дар дараҷаи баланд ҷарён гирифт ва мо аз гурӯҳ бо ишғоли зинаи дуюм ба полфинал бозии нимниҳоӣ баромадем ва дар бозии нимниҳоӣ бо дастаи Рахштаксӣ мағлуб аз он даста 9-6 мағлуб шудем ва барои ҷои сеюм бо дастаи Орионбонг бозӣ карде онро ғалаба кардем. дар финал ду дастаи пурқуввати мусобиқа Рахштаксӣ ва Бонки Миллӣ ба рақобат пардохтанд. чӣ тавре интизор мерафт дидори тимҳо бисёр ҷолиб дидани сурат гирифт. аз оғоз то ба анҷом дастаҳо бо ҳуҷумҳои пайдарпайи худ дар назди дарвозаи якдигар ҳолатҳои хатарнокро созмон медоданд, зеро бозингарони ҳарду даста ба ин дидор омодагии зиёд дида буданд. аммо пеш аз оғози мусобиқа муддаии асосӣ барои унвони қаҳрамонӣ маҳз дастаи Рахштаксӣ ба ҳисоб мерафт ва ҳамин таврам шуд. бозингарони ин даста дар бозии ниҳоӣ тавонистанд рақиби худро бо ҳисоби калон мағлуб намуда медалҳои тилло ва ҷоми мусобиқаро моли худ намуданд. пас аз анҷоми бозии ниҳоӣ дар як фазои тантанавӣ бо иштироки масъулин, намояндагони Федератсияи футболи шаҳри Душанбе ва роҳбарияти дастаҳо маросими ҷоизаспорӣ баргузор гардид. ба дастаи Душанбе медалҳои биринҷӣ супурда шуд. бозингарони Бонки Миллӣ бо медалҳои нуқра сарфароз гардиданд. ба ғолиби мусобиқа тими Рахштаксӣ дар баробари медалҳои тилло инчунин ҷоми мусобиқа супурда шуд. мақсад аз баргузории мусобиқаи мазкур ин оммавӣ намудани футболи толорӣ дар кишвар мебошад. این مسابقه از مسابقه‌های پیشتر با اون فرقیت میکند که همه دستهایی که در این مسابقه اشتراک میکردند همه با یک تیاری خاصه آماده بودند و بسیار هم گمان میکنم که مسابقه بین‌المللی شاوکار گذشت و بسیار هم در سطح بلند گذشته مسابقه زمینی گذشت.